Маскам кунед шуморо араҳгардӣ мешиносад. бовар кунед торики ба тип торик сипсиё ҳама ҷо наменамуд гулборхон мивай мегӯ. ҳамин чанд бор гуфтам ҳамин намефорад ман ба микоритон ягон бор пул намебирад. ба соҳибкори ватанӣ яке аз акоҷони азизам ки бениҳоят дӯсташ медорам, шабу рӯз падарам модарам фақат дуо мекунанд илоҳим давлаташ зиёд шавад. ҳамун акама аки раҳими ғармӣ ҳама медонад, ҳама шунидагӣ аст. мебиён илтимос аки раҳими ғармӣ ёфтатед гуфта бисёр одам мебиёд. ҳозир ин барнома ҳозир шумо ки ман ин чизое гуфтасиям мегӯянд ҳа ана дидид медонисту моба намегуфтааст. ман ҳоли шавҳарам ки пурра то ҳозира ҷудо шудагӣ нестам. мо ҳамроҳ як фарзанд дорем. ман ба мегуфтам ки пушаймонӣ суд надорад. охир ман ба дигар чӣ гуфтам? ман он мард кист ки ҳамеша дар душанбе сити гулбаҳор ғафурова пул мепартояд. домодҳои бузбала дар куҷое? Пас дар зери навори мо кадом бузбала? якта бузбала хонанда бас ман ё ягон тои хона ба ягон ҷо ба як хело духтарон мебиён, бовар кунед аввал лаб медарад инҷа ба ҳоли вай ман ки бозӣ кардаст ваем намедонад мана чӣ хел ман аҷоиб. хушхабар бо унвони азиз барои шумо як кори бениҳоят хуб ёфта гирем ки дар ширкати туркии эрсак дар иҷа кор бениҳоят осон аст. шумо ҳар моҳ бал ҷамъ намекунед, яъне балтон намесозад. худи ҳозир ки корда шурӯъ карде ҳар моҳа маоштон намегиред. ва ногуфта намонад ки сари ҳар як хариди шумо ҳамин ширкат айб компанияи худшон ба шумо ҳар гуна тӯҳфаҳои ҷолиб пешниҳод мекунад. рақамҳои дар рӯи ватсапи занг бизанед, нависен. бениҳоят кор осон аст, шуморо мефаҳмонад. дар муддати кӯтоҳ соҳиби маблағҳои калон мегардед. тамоман балтон дар иҷа намесӯзад. дуруд тамошобини азиз, боварӣ дорам ки таби шуморо имрӯз мо хело ҳам хушнуд мегардонем. барномаи мо Ситорарез унвон дорад ва меҳмони олиқадреро даъват кардааст ки аз маҳорати овозхонияш ҳамагӣ ба ваҷд омаданд. аз хурд то калон ӯро дӯст медоранд. сарояндаи хушовоз аст ва дар минтақаи хуҷанд бечуну чаро номдор аст. биёед беҳтараш аз баски вақт рафта истодааст, меҳмони моро интизор карда истоданд ва ман як маротиба ба он кас занг мезанам ки куҷо шуданд. чаро як бора телефонро қатъ кардам. ассалому алайкум. гулбаҳорҷон, шумо нағз ми? саломатитон хуб ми? сакин ман нафаҳмидам. бояд меҳмони барномаи мо дигар кас мешудам. эй кадом дигар кас? меҳмони барномаи шумо ман. шумо худ ҷамъ ба омада ман ки барнома накарда ки кади каросед? меҳмонатон онҷа хор рафтааст, баъди 1-2 соат худаш мебиёд. сакрангиред сакрангиред. ман нафаҳмидам. чӣ нафаҳмидед? мо гӯш кунед, ман фаҳмидам ки шумо хуҷамба омадида барнома каросед инҷа ба ҳама меҳмонои даъват кароседа. ман чӣ инҷанда? не мо дигаронро барнома ман барномаго калми ман шумо десерт ба монда будем. десерт ба мо десерт бале меҳони мехарде охе ҳамин десерт гӯяши худам десерт бон шудасиям. гулбаҳорҷон, мо гуфтем ки фардо ба шумо занг занем барномамон меҳмон не кума ҳамин рӯз тайёр шудам, ҳамин рӯз мекунем барнома. саломат бошед ки мақсад ки бе ягон хавотир, бе ягон занги телефонӣ ногаҳонӣ ба барномаи мо меҳмон шудед. аслан ман фаҳмам шумо ҳамин фотозону ба омадагӣ будтон. бале ҳамин фотозони император бовар кунтон канда хум буд чӣ мегӯяд буд канда фиёлам омадостем мана. барои чӣ? ҳамин вақти ман шавар крос киманда михел фотозона набудда инҷа ба ба шумо куҷо рафтед? молави дарё ба рафта сурат гирифтагӣ пахшо ба худамои хӯронда. ман агар нема шуо мекунам намешуд. ман дига ба шуо мекунам. пас чаро домодро навардед? кадом домода? домод шумоё. чӣ хел? розӣ намедӯстам. ҳамин қадар хирмаи хушрӯ пеши ту бишинад ту розӣ намедӯстам ҷон. не ман вай оиладор. оиладор ме дер карӣ гӯ хай чӣ барнома мекунӣ ку ба нога ягонта барнома мебурад ҳатман пайдо мешавад. барномаи саркуна бошад ҳамин хушрӯ барномаи бар ҳамин зор ягон домоди ҳамҷанда фотосессия тез инҷо меоед? куҷо? инҷо албатта инҷо нав кушодем. рости гап бениҳоят ҷои зебо, бениҳоят ҷои хушрӯ, толори ҳусн боло ба либосои арӯсӣ тайёр. ҳамонҷо либоси арӯсӣ пӯшида рост поянба мефурӯӣ. ҳамин ҷанда фотосессия мекунем, инҷа ба загс мекунем. во загс ҳамҷанда мекунем. зӯрда просто домод дакорим ба ту банд зиқ нашавед.
домодро ҳатман мо пайдо мекунем. хайгонтиш мевем. домодҳои бузбала дар куҷоед? Пас дар зери навори мо кадом бузбала? якта бузбала хонанда бас ман. домодои харобак гуфтамон. якта бузбалаш хонанда худам бошам. оҳо табин Гулбаҳорбону беҳад нозук аста. бале. стандарти мо ба ҷавобгӯш нашакр. ташаккур. тамошобинони азиз. кадаш ягу 90 ман гуами нагуами стандарт. аллакай қаду басшам ба шумо ҳа лозим. гуфтанам дар кори ман. вазнаши. моҳош хафасон бошад. кадаш ягу 90 бошад. прическаш гарени бошад. рангчаош сабсафед бошад. камтар риш бошад. футболкаш сиёҳ бошад. ин хелмат. има туе чӣ гуфташи а? узр мебахшидон. рустам ба монанд набошад. ташаккур. Гулбаҳорҷон, азбаски меҳмони мо нокаут хӯрданд аз мушти шумо ва он кас то табобат ёфтана. албатта. ҳатман мо он касро интизор мекунем ва бо шумо барномаро пахш мекунем. ҳа баъди 1-2 соат ва худаш мебиёд. худаш меояд. тамошобинони азиз, барномаи мо Ситорарез унвон дорад ва дар барнома ман журналист Рустам Азимӣ ва меҳмони нашри барномаи мо ҳаҷвнигори бисёр ҳам шуху бебок, оне ки тавонист аз хурд то бузургро хандонад ва ягон нафаре нест ки аз ҳаҷвҳои ӯ нахандида бошад, Гулбаҳорбону Ғафорова. саломат бошед Рустамҷон. раҳмат. ташаккур ки шумо меҳмони барномаи мо ба маҷбурӣ омадед. ман мо маҷбур ҳастем. буритон наиниша. мо шумо даъват кардем гуфта гавзан. то ахуҷа мебарафтаги ҳастими? ё ту бисмертними? чӣ ба хел? ногоҳ. чӣ хел? не туя мо задам онамагар ба ногоҳ ва меҳмонат баъди 2 саату лекин туя ба гумонде баъди задани ман сони фиълам биёдагар. аллакай аҷод шумо хистанат. маро дар ҳарос гузоштед. ҳа маҷбур накӯ. просто ки ман даъват кардам, илтимос кардам. фаҳма додам. ман имрӯз илтимосу бисёр ҳам зиёд даъват кардам ба паёмакҳо, илтимосу хоҳиш кардам ки Гулбаҳорхон занг задам чанд бор. бале занг задам набардоштанд, вале боз паёмак инстаграм боям навист расо гап задем. ва муддати дароз ман зориву тавалло кардам ва он кас меҳмони харат сторис мемонтон одамо медонад гуҷонда будагиётона. ташаккур. азбаски Гул Асалпулодова ба барномаи мо дер кардам ва мо Гулбаҳор Ғафороваро ба барнома меҳмон кардем. ҳа ташаккур. саломат бошед. Гулбаҳорхон, шурӯъ мекунем. аввалин суоли мо медонед чӣ аст? бояд чӣ кор кард ки дар зиндагӣ ҳасрат, ғам нахӯрӣ? чун шумо ҳама вақт бихандӣ, хандонӣ ва як настроени хуб дошта бошӣ. хоб дар зиндагиам сири инро танҳо ҳаҷвнигорҳо медонистиянд? шумо ба ки гуфтина? ба мо расид аллакай ба гӯшамо. ҳар як инсон, ҳар як одам зиндагии худашро бо дастони худаш месозад, ҳаёташро. ва кӯшишу ғайрат мекунад ки дар зиндагии ҳаёташ ягон камбудӣ надошта бошад. ягон хел чизое ки ӯро ҳамин зиндагӣ ба чӣ мегӯяд нороҳат кунад. ҳамин чиза ҳаракат карда агар ҳар як инсон, ҳар як одам пешакӣ ҳамун чизое фаҳмида истода агар ҳаракат кунаду ҳамин зиндагиш ҳамчиш багирем агар масъалаи зану шавҳар ба асосан зиндагӣ ҳамин зиқишу ҳамин нофаҳмиёшу ҳамин як чиз ки аз зану мард вобастагӣ дорад. анами оила бам агар зан нас кара ҳамин шавҳараша фаҳмад, шавҳараш занаша фаҳмад ва хонаба ҳеҷ вақт ҷангу ҷанҷол намешавад. ҳеҷ вақт унҷа як оила ҳамихе будиян инҷа 60 сол зиндагӣ ҳамин хисти варз ба 60 солагиҳошуна гузарондианда сони ҳама ҳайрон ки чӣ хел ва 60 сол боз зиндагӣ кара ягон бор ва хонаба ҷангу ҷанҷол оша ҳамсояҳо шунавидагӣ не бовардо карда нест. не на гирияя на ҷангу ҷанҷол на овози зан на овози мард умуман шунидагӣ нестанд. баъд ҳамихел шумо бо як мухбир омада гуфтиянд ки ҳамин сири зиндагӣ дар чӣ ки зиндагии шумо ҳамин хел хушу хушро мегузарад, хурсандона мегузарад, ягон хел хонотан бо ин хел ҷангу ҷанҷол нест гуфта ҳамсоя гуфтиянд. чӣ гуфтиянд? баъд занак аку ман намедонам мардака пурсид гуфтиянд. баъд марди хона биромада гуфтиянд ки рости гап ҳамин 60 сол пеш рӯзи туи мо занакти маслиҳат кардем агар ба ногума хонаба ҳамин фиълам омдагӣ бошад ҳам ту диди ки фиълам омдагӣ тегин гурезани ҳамсоя барафта шин гуфтиянд. не агар ман биёму ба ногу феъли ту омдагӣ бошад акс тиякак ҳаму болоба чирдакай ҳамуҷана биромда мешинам гуфтиянд то феълат фуромда наша. баъд гуфтиянд ки наход 60 сол боз аку зиндагӣ мешавад ки ҳамин ягон хел ба ҷангу ҷанҷол мешавад апишти фарзандоми апишти ягон чиз апишти хӯрокми хай наход ягон бор феълатон наовардагӣ бошанд ё ки феъли шумо наомдагӣ бошад чӣ хел гӯянд укоҷон ҳар хел савол натие 60 сол боз ман чирдаканда шитиям
фаҳмидӣ ҳами хел шудагием барои ҳамин садои ҷанг ҳаракат каранда кор ки ҳами нашавад ҳами агар хай ки мегӯяд чи ҳолати ҳар хел мешавад зиндагӣ ба барои ҳамин ҳаракат кардан кор ки ҳолатҳои зиқию анамин чизо нашавад ҳаётда мо хавотирем ки марди ояндаи шумо дар кӯча хоб наравад нема чердака таяккур монда ки хавотир наше чердака аст дуюми тазба ташаккур гулбаҳорбону овоза аст ки шумо дубора ба хандикамон баргаштед сабаб чӣ буд бо ҳамаро сарҷам хайрат ба хандикамон баргаштед гуфта тохиша гуфте хариб дубора шуа карид гуфтааст гуфте ҳамиха гап бисёр шудагӣ гӯед дубора гуфта дика шуа карид мегӯя оз гуфте тарсидем дубора ба хандикамон баргаштам бале ҳамаро сарҷам кардед саидғозиев сулаймон дар москва буданд ва онҷо зиндагии муқимии худро ташкил карда буданд чаро якбора омаданд сабаб маҷбур кара овардам агар дидагӣ бошед бо маҳмудхон аҳрорӣ як барнома карда будем дар ҳамон барнома ман гуфтам ки ман ҳаракат мекунам ки хандикамон боз якта шавад сулаймонҷонам биёяд ҳамроҳи мо кор кунад ва вай гуфт ки шумо чӣ хел даъват мекунед ман гуфтам маҷбурӣ бошадам ман ва як кашовгар гирифта оварда мо якҷоя кор мекунем фаъолият мебарем чунки хандикамон ин як фарзанди мо ҳаст хандикамон бояд сағира намонад бале ҳамин чиза бояд мо бо парвариш кунем боз ҳамин хандикамон чӣ хеле ки буд бо ҳамиха шавад чунки чандин вақт мухлисо ҳама вақт дар кӯча дар ҷое ки мана набинам мегуфтанд ки э хандикамон дигар хел буд э шумо кати дигар хел буд сулаймонҷон ки дигар хел буд ҳозир муқимҷон шудаги дигар хел якта шавитон гуфта ҳамин мухлисони мо бисёр талаб мекарданд ҳамин шумо якҷоя кардед баъд ман вақте ки бо муқимҷон ҳамроҳ тӯли 1.5 сол кор кардам баъд сулаймонҷон дар Россия ки буданд фаҳмидем ки саломатишон ба рафтагӣ буданд вай кас саломатишонро барқарор карда ба ватан баргаштанд баъд ба наздишон рафта гуфтам ки сулаймонҷон аку девонагие бас кунед аку калатона кор фармоед сину сол рафта истодааст биёед ҳамроҳ хандикамон чӣ хел буд ҳамин хел бо хандикамона якта карда бо обрӯи баланд чӣ хел мо баромад мекардем бо обрӯи баланд хандикамонро бо ба пеш барем мо зиндагиморо биёнем гуфтам ана он кас чӣ гуфтанд малаш гуфтанд яъне розӣ шуданд баъд омаданд гулбаҳор яъне инҷо савол ба миён меояд яъне шишаи бишкаста дубора пайванд мешавад бале дил ки шикаст иқа сахт шикастагӣ набуд дева кафидагӣ буд ҳамту хеле кафидагӣ чиз вайко барқарор мешудааст барқарор мешуда кафидагӣ ки пиёла кати чандин кас чой хӯрда мегардад косао кати кафидагӣ кати мехӯранд аку моям камтар кафидагӣ буд хел шикастагӣ набуд чунки мо якдигари кати алоқа доштем якдигари кати рафту омад мекардем мухимҷон киям сулаймонҷон киям ҳамроҳ мо аз якдигар хабардор будем дар ҳаёт дар зиндагӣ ки чӣ кор карда гаштааст ки чӣ гапу кор мо хеле не ки погиза шикастиму тамом ман туя намешиносам ту мана намешиносӣ и хел чиз набуд имрӯз хандикамон дубора барқарор шуд гӯем хато намешавад чӣ ҳол дорад паи чӣ ҳолаш беҳтарин дирӯз дар хуҷанд рӯзи 30 ва 31 март бахшида ба рӯзи ханда бахшида ба задрӯзи ман як концерти рангин як концерти беҳтарин шуд ки ҳамеша дар ҳозир дар ютубҳо ҳаст хато накунам як 20 рӯз пеш буд як моҳ пеш буд як моҳ пеш буд бале дар ютуб мондем мо як моҳ пеш буд бале ана баъд концерти аз ҳама беҳтарин дар ана ҳамин сол ана ҳамун буд ҳамаи ҳунармандо буданд бале ҳама ҳунармандо буданд ҳама якҷоя будем барномаи як қадар бисёр барномаҳо ман маъқул намешуду худамро тамошо намекунам аз бисёрӣ лекин ана ҳамин барномаи худамро ман бисёр чанд бора тамошо карда ҳаловат гирифта ман гуфтам ана акнун мухлисона дилошон ҷошпо омад ана акнун мегӯем ки ана ҳар сеаш якҷоя шуд концертошон хушрӯ шуд ана чӣ хел беҳтарин ханда беҳтарин ҳаҷвӣ саҳнаҳои ҳаҷвӣ буд ва муқимҷон бениҳоят як бачае ки доно аст бачае ки худодод аст эҷодкор ба албатта ҳар як ҳамин хел чизҳоя
вақте ки вай медонад барои ки нависад, вақте ки вай гуфт аниқ Сулаймонхоҷа мебиёд иштирок мекунад. Бовар надоштам. Да, ман гуфтам албатта иштирок мекунану халос, шумо коротона каран гиред, навистан гиред. баъд гуфтам малаш хай ман менависаму агар нашавад чи вақташон вақти ҳамоноба нигоҳ мекунем гуфтам, чунки вай кас бо дигар кор ҳам доштан ку. бале вақти ҳамоноба нигоҳ мекунему ҳама бачаҳо ҷамъ мекунем, тайёрӣ мекунем, баромада хушро мекунем, мебиём. Шумо нависед, шумо фақат ҳамин чиза нависед ки мо ҳамин барномаи хушро карда тайёр мекунем, тамом. Шумо ин ба хавотир нашавед гуфтам. баъд ва ён ҳамин сценарий концерта худашон навистан, тайёр кардан ва беҳтарин шуд. Гулбаҳор, чаро фарзанди хурдака ки хандинкамон қаҳрамон ба чашм намерасад? дар куҷо? Дар хандинкамон. И Ё ман надидам, Хандинкамон хурдакак ҳаст. буд надидам. ба фикрам шумо надидед. вай хурдакак ана ҳамин Ҳасту барнома шояд дар паси шумо дар чашми ман натоб. Шумо шояд дар саҳна вайро мумкин паноҳ бурдед. вақте ки гигантҳои акулаҳои саҳна ба саҳна мебирояд, хел Хурдакак моҳичаҳои буда. майдача инҷанда намегардад, дарёчаҳои мо ба океанба. мумкин қаҳрамонҷон ин барнома ба бениҳоят як нақши зӯр бозӣ кард. нақши як марда ки бутуни бини калони биниша ба мо сохтем. бовар кунед биниам хел сохтем хушра. Сулаймонҷон ҳамунҷанда мегӯяд ки ту ба худо фақат якта бини дода ки халос гуфта ба кушолкара мебирояд саҳнаба. аҷоиб шуда чи қаҳрамон ҳастан албатта. Ҳастанд. ҳозир ва ё инстаграмчи блогер шудаги Рустамҷон. Не, ҷои Абдурозиқро мегиранд. ва ё ба дараҷаш бо ҳар боре ман ба упоминут кунед гуфта мемонам. ба ман блог мекунам. хушам ниям ба рости гап. бисёр чизои ҳамихе ваҳои мепартомам ба Агар ба шумо изҳори муҳаббат кунанд, шумо розӣ ки мешавед? қаҳрамонҷон наметавонад. Наметавонад? метарсам. Метарсам. вай зиндагӣ кардан мехоҳад ку ҳар як одам умраш саломат, сиҳат саломат бошад гуфта. ҳам ба вай саломатиша эҳтиёткар вай намекунад. Розӣ намешавад. Гулбаҳорҷон, инҷо ман ба шумо як пешниҳод дорам, чун бисёриҳо мегӯянд ки шумо саҳнаҳои худро пеш аз шурӯъ шудан тайёрӣ мебинед, хуб машқ мекунед, баъдан ман мехоҳам ки имрӯз дар барномаи мо як дар се образ як нақшеро нишон диҳед ки мардум гӯянд ки дар ҳақиқат истеъдоди шумо модарзодист ва ҳеҷ як тайёриву бетайёрӣ, яъне наметавонад ки мақсад шуморо ин нишон чиз диҳад. вайсоланда буд ку. ман инҷо дигар хел вай кардам. Шумо метавонед зани ҷангара, зани пушаймоншуда, зани мор. ҳамин чанд бор гуфтам, ҳамин намефорад ман ба микоротон. ягон бор пул намебирад. фақат кӯча ба дилам задааст. беҳтараш ми шайтон ба шавар кунам беҳтар буд. шумо ба нею чи шайтон ҳоли мо шайтон ки хеш табор шудем. акти никоҳ чӣ гуфтааст чимо мо байни хеш табор ба акти никоҳ мумкин не. ҳоли шайтонам ми ман хеш таборӣ. давид неш шавед, ахона либостона гириду неш шавед. чӣ ба ман мехоҳед? намедонам. ман рости гап мехостам ки дар ҳаёт дигар чӣ шавад. ман дигар чӣ мехостам. намедонам. ман ба мегуфтам ки пушаймонӣ суд надорад. охир ман ба дигар чӣ гуфтам. ман барои чӣ ман мехоҳ кардам ман намедонам. хайчи як рӯз ҳамаш назм мешад. худам дилаша ёфта, чашмакошба зада, чири дилаш буромада, киссаша руфта мебиём. ҳоли вай ман ки бозикар аст, ваем намедонад мана чӣ хел ман. аҷоиб. дар ҳақиқат шумо тавонистед ки таба моро хуш гардонед, чун аудаи нақши мо баромадед. буромадам. саволи дигар. саломат бошед. саволи дигар. он мард кист ки ҳамеша дар душанбе сити Гулбаҳор Ғафурова пул мепартояд? шарм надоред? ки гӯш мабина? кӯбанда ё банда?
душанбе сити ман пул мепартоям. бале он ҷавон кист ошиқ Мухлис. чаро пул мепартояд Мухлис? Барои чӣ мепартояд? Барои ягон чӣ ба мазза гирифта хӯред мегӯяд. Ягон чӣ дилхостатон гиред мегӯяд. Ягон бозор парведгар танқисӣ накашид мегӯяд. Хароб нашавед мегӯяд. хеле мухлисо ҳастанд аҷоиб Чиста мухлис? Якта. вохӯрдед дар наздик Не оле. Ба ё ҷан нестианда? Ё ҷана. шумо намеравед Ҷа мерам. агар даъват Ман сафари ҳунарӣ дорам. Рӯзи худо хоҳад иншоалло аз 15 июн ҳамин июн азоб мекашам де ман фақат ҳама июн ё июл бо савол медиҳам. Ҳамин 15 июни ҳамин моҳ мо дар тарафи Сибир консерт дорем. ҳамроҳи Хани Камон албатта. Дар Сургут, дар Тюмень, дар Нижневартовск, Лангипас, баъд Санкт-Петербург. Аз 15 то 23 мо якбора чанд сафари ҳунарӣ дар шаҳрҳои Русия Да, албатта. Ҳамунҷа дорем ва бозе тайёри ҳамун ба. он ҷавони хушбахт дар он ҷо ҳатман бо шумо рӯбарӯ мешавад Мумкин. ҳастанд мухлисоне ки барои ҳунари шумо шуда барои сухани шуморо нашикастанд чиҳое ки туҳфа накарданд Барои барои ҳунари шумо барои шуморо дӯст дошт сидқан дӯст доштанд чӣ чиҳо туҳфа карданд чиё туҳфа мекунам? мақсад ба ғайри пул боз чӣ ғайри аз холодильник хона бо чиз лимча пиставу бодом ба ғайр аз пул ягон дирӯз рост гуфтед наки дирӯз ҳам хонанда шидистам ҳам то телефон шуд алло гум шумо клубничка мегуфт гуфтам нафаҳмидам гум шумо клубничка шумо ба туҳфа фирсондаги доставка мегиред мегуфт хоб майляш гуфтам аз ҷониби кӣ фуромадам истидохи чақа бетоқат фуромадам доставка гирифтам нигоҳ кунам агар наистагӣ барои клубничкам наистагӣ рӯшба амхе як коробка клубника в шоколаде аст ко амхели чиз баъд мон овардам ки гуфтам ки шумо ба фирсондгам ҳамун чӣ гуфт кафее ки ҳамин чиза тайёр мекунад ҳамо ман намедонам гуфт ман ба додам баргуфтам тамом ҳайрон шудам барои клубничкам наистагию поинаш ба номери телефони мана наистагӣ ана таксист телефон карда шумо клубничка мегӯяд ман ҳайрон шудам ман гуфтам нафаҳмидам чӣ клубничка гум шумо ба доставка омадагӣ гуфт гирифтед гирифтам буромадам хона соҳиб пайдо кард хӯрдам раҳмат гуфта хӯрдаму ана акнун калла як хел дар фикр ки ман ба фирсонд соҳибаш кист баъд ҳамон кафекати ман хеле чӣ дорам чанд бор рафта вай кардагӣ рекламашона кардагӣ баъд занг зада гуфтам ки илтимос ҳамин клубника шоколади ман ба доставка кардан ҳамина ки маблағаша додагӣ ки равон кардагӣ чӣ хегам ман точно медонам ки шумо негуфтам чунки агар шумо мебудтон сразу мегуфтам ки инстаграм ба реклама кун ягон чӣ кун лекин точно шумо не ростша гуфтан гиред баъд гуфт ки вай мо ба Россия пардохт шуд гуфт маблағ баъд ҳамхе баъд фаҳмидам ки якта мухлиси ашадии ман якта дар инстаграм навист ки моя клубничка шумо ба клубничка рафтми гуфта навист вай фақат мана клубника дӯст медорад бениҳоят дӯст медорад вай як додарчам худаш аз шаҳри Конибодом аст ман ҳамроҳи хоҳараш ами калони бучаш мегӯям апаш ҳамроҳи апаш ҳамкурс ҳастам ва бисёр хонашон рафту омад мекардем ва ами қадар майдача буд ҳозир ами калон шудагӣ рости амин инстаграм ба ва қанди бостонӣ номаш қанди бостонӣ шумо номҳои аҷоиб доштон рамзу кодҳои худ баъд ана ҳамун фирсондагӣ будааст ман ва бениҳоят як сюрпризи аҷоиб вай мешуд шуд ман ба ҳамун вақте ки ман гуфтам ту чӣ байха мекунӣ гуфтам бисёр ҳамун ҷорачаи ман бисёр ҳамин чизои ман ба сюрприз карда чӣ мефирсонад ако ғайр аз пул ки гуфтид ҳамин чиз ёдава омад беҳтарин агар пул фирсонад бо наста имрӯз муд шудааст зоро фаҳмад имрӯз муд шудааст зоро фаҳмадим барнома дида клубника не пул фирсонад ташаккур ман худам мехарам сони клубника шоколадка ҳамун пул ки бошад ҳама чиро мехаред харида худаша ҳамту мехӯрам бе ҳамун шоколада
ташаккур. Гулбаҳор Боно, иҷа саволи дигар ба миён меояд. Муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. Аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан, шуморо ба граница бурда, бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. Пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. Бисёр ҳам ширкати боваринок аст. марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. Гулбаҳор, чанд сол мешавад ки шумо дар рӯи саҳнае? анакнун аз соли 96 ҳисоб кунед. аз соли 96 инҷониб шумо рӯи саҳнае? бале. ва як саволи дигар ки имрӯз бисёр хонумҳои мо барои зебо дофтан дар чашми мардум рафта аз ҷарроҳиҳо истифода мебаранд. Ҷарроҳӣ пеши духтурон мераванд, худашонро борик мекунанд, аз ҷарроҳии пластикӣ истифода мебаранд, ҳатто рӯяшонро дигар мекунанд. Бале. ин фикр дар сари шумо ҳаст? индишона медарону индишона мебурарану ҳамхелам. бале, миёнашонро борик мекунанд. бале, ман бениҳоят ҳамин чиз ба зид ҳастам. дӯст намедорам умуман ҳамин чиз ботекс ҳамин чизое ман бовар кунед. даже дар бораи ҳамин чиз ман саҳна сохтагӣ будам ҳамроҳи Сулаймонҷон дар консерти ҳофизи ҳамин вилояти Суғдомо, ҳофизи ҷавон Алишер Набиев барнома сохтагӣ будам онҷа махсус дар бораи ҳамин ботекс. чӣ гӯям, ако ҳамин бовар кунед, барои чӣ ҳамин чизи табиӣ додагӣ, худованд додагӣ зебогия ҳар як уколи химия кати вайрон мекунанд духтаро. бисёри ҳамин ваҳоба мешинам яхел вақтҳо ҳамин кафе бами ё ягон тӯйхона бами ягонҷо ба яхело духтаро мебиён, бовар кунед, аввал лаб медарад. инҷа ба аввал лаб медарад, баъд худаш медарад. ҳамин лабои ботекс кардагӣ, инҷои надуват кардагӣ, биниҳочаҳои рост кардагӣ. хай ман мефаҳмам вақте ки ҳамин биниш каҷай ё ки биниш слишком пачахай, хай ринопластика можно ҳамин тоқат карда, хай биниҳоша рост карда. барои чӣ наход ҳамин лаби ҳамин хушрӯи зебои албатта ҳамуна варрам кунондан ин зарурият надорад ба фикрам. ҳамин варрам кунонда гаштан зачем? варрам мекунӣ бошад ботекс накун, химия кати. калоши анавай кампироя гира неочомои калоши резина мешай. ҳамун кати таш зан як-ду се бор варрам мекунад нормально. чӣ дар кор шумо медонед ки баъди барномаи мо косметологҳо ба шумо занг мезананд. и гуфтан гиран косметолог ҳамаш якта дугона май. бисёр ман вай мекунад. ҷер мезанад, бисёр пешаш ба мерам. чистка лица ё ҳамин чизо ба ман мерам. рости гап, агар ҳамин гапҳои ман таъсир мекард, рости гап, ман инстаграм ҳамин чанд бора гуфтагӣ ки духтаро зебогии худатона ҳар хел уколо кати лаб насозитон. хай ман мефаҳмам вақте ки ягон чи нуқсон доранд, ҳамин чиза маҳкам карда накун. ман мефаҳмам ин чиза гап нест. лекин ҳамин духтарои зебои хушрӯи мо ҳастану барои чӣ ҳамин чиза мекунам, ман намефаҳмам. беҳтарин. дар зиндагии шумо пул нақш мебозад? не. чӣ нақш мебозад? дар зиндагии ман чӣ нақш мебозад? саломатӣ аввал. саломатӣ ки бошад, ҳама чӣ мешавад. ҳама чиз мешавад. шумо дӯст медоред ки бо ҳамкасби худ оиладор шавед? фарқ надорад ки ӯ кист. ҳамкасби худ оиладор шавам? бале. илтимос. ман бехта корхонанда бас бо хонандаам. ду ҳаҷмнигор бо ҳам оиладор шавад. розӣ намешавед? чаро нисбати шумо, нисбати як Гулбаҳоре ки ҳамагиро механдонад, баъзе санъаткорони кишварамон бо чашми нек нигоҳ намекунанд? яъне ки аз шумо бадияшон мебарад. барои чӣ? нишоноти ҳамоҳои ман ба адрес. шумо аллакай эҳсос кардед ки шуморо дӯст намедоранд? не эҳсос намекунам ман. ҳастмем хеле ки дӯсто. в кавичкаха, дӯстои кавичка ромба дигар чӣ мегӯянд? аз пушт кор мезананд. хеле кордашонро як бор қафед? хеле ҳастам ба фикрам. ҳаст. медони? боз баъди барнома суҳбат мекунем. хони холӣ ба даромада. ташаккур. Гулбаҳорхон, шумо аз омӯдаи ҳама нақшҳо мебароед. чаро суруд намехонед? суруд намехонам? дар барнома? аз зиндагии ҳаёт дер мондаси Рустам ҷон. не, дар барнома гуфта истодам. дар барномаи чӣ? барои истироҳат кардани ҳамин таби тамошобин. ҳозир Бале. дар барнома. ман медонам ки шумо ҳари овозхонӣ доред.
من میخوام سرود زیاد میخونم باور کن یک روز توی خونه برفته همین آودیش گرفته گفته خوندن سعی کنم هیچ کس نموند. توی خونه هیچ کی نموند کجا رفتن؟ یک تا اوچم شده بدون ها چه گم از شده کو برید ما اینجا محکم کنیم گفتم کاند زیق شدم ҳозир ман аз барнома мегурезам ё гӯшҳоямро меҷиқам. خیلی گوشتم بگم پخته موندم هیچی کویچ اپراتور رو نبرود گفتش اما чӣ магар садои шумо гӯшхарош? نه کو گوش خروش هم نه کو آوازی من خوب آوازی نوتکرار من آوازم بگم دم خوام با биёед тамошобинони азиз садои махмалини гулбаҳор ғаффороро дар барнома мешунавем. نامش подстава шурӯъ кунед. این اکو سرودای ما شوخی ده سرودای خیلی سرودای وای نه اکو авҷ дорад авҷ. آش پختمون دادام نامد خیلی خش نیسته سرودای مننده فهمیدست نه мехоҳам авҷдор бошад. یا که عشق و محبتم در کجایی خیلی نیده من من همش حجبی چند تا سرود خوندگی باشم همش حجبی пас мешунавем. یک تا سرودی بینگرید همه به من در حسن جمال من زیباترم ای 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 تو ببین از همه خوبم من زیبا من گولم از گول هم دلش نمیدونم гулбаҳор репер. ҳамихе? بله реп хондед? تیپ هم خیلم беҳтарин. ба ман чизе нафаҳмидам. چکا دگی мамба گفته شنیدگی من همین سروده ман аслан хеле сурудҳоро гӯш намекунам. چکا دگی мамба شنیدگی نیست کی خوشروه این از اینجا که زیبامی رفتم یا کی من این زیبامی یا کی من گلبهار گفتن که گلبهار من خیلی زیبا کما гулбаҳорхон шумо ҳис кунед ки аз ҳамин شما соат بی خود گویا بار шумо аз ҳамин рӯз ҳис кунед ки як мухлиси ашадӣ пайдо кардед ки аз ҳамин ҷо ки рафт ба душанбе ҳатман сурудҳои шуморо گوش نمیکنند دیگه گوش نمیکنند саломат бошед. гулбаҳор шумо аз зиндагии имрӯзаи худ розӣ ҳастед? البته روزی фарзанди هستم суратон дар баратон? البته فرزندم پدر و مادرم خدا با شکر پدر و مادرم دعاگوی من هستند دادر خواهرم پسرچم بچه جانی من یکو یگانه حاضرش به دویمش برکت کلاسیم انا дуюмаш аз кӣ? اکو یوام داماده سانیده برای همین بسیار از زندگی خودم من راضی هستم خرسند هستم خوشبخت هستم من برای زندگی خودم فقط کوشش میکنم غیرت میکنم که زندگی من آباد باشد زندگی من خوشبخت باشم و میخواستم برای همه زندگی آباد و خوشبختی رو خوانم гулбаҳорҷон ду сол қабл мо меҳмони хуҷандзамин шуда будем ва нофаҳмам ки шумо меҳмони барномаи мо гаштед ва ҳамагиро шуд сохта будеду вале дар як ҷо ашки шумо ҳамагиро зиёд ғамгин сохта буд. яъне он замон шумо аз надоштани хонаи шахсӣ сахт нигарон будед ва ҳатто зиқ ҳам будед. بله имрӯз ки шумо бо сари баланд соҳиби хона шудед. بله البته تشکر زیاد به صاحبکار وطنی یکی از اکاجان عزیزم که به نهایت دوستش میدارم شب و روز پدرم مادرم فقط دعا میکنن الهیم دعوتش زیاد شود همون اکما اکی رحیمی غرمی همه میداند همه شنیدگی است و چندین برنامه کردگی هم کم است برای وی مرد که من بسیار تعریفش کنم و بسیار دعاش کنم چونکه این خیل انسان ها این خیل آدمای خاکسار این خیل آدمای خوش زبان خوش رفتار مهربان در حیات ما کم است دستکشاد یکمش دستکشاد است از باور کنید یک خیل آدمای پولدار ثروتمند هستند همین کوچنگی گدابم یک سون دادن بیان سختی میکنن یک سون دادن بیان سختی میکنن همین بسیاری پیش مغازه امید به من میستم یا که همین مغازه سوپرمارکت ها میستم همونجا چی میکنن پول میطلبن همون پیشوی ماشینای فاسونی جیپای فاسون کده میبیان همین بچه ها که من بسیاریشش میشناسم لیکن
چی از گفتن دکار نیست ممکن خودشون میگه من فهمد میبیام میستان بعد بچه چه داویده میبید بالون میتونه سیاه کنم یا که وای یکون چی دیدم نون گیریم وای کنیم خیلی نگاه میکنه تو خیلی درش پشته اما خیلی کار مغازین بدارم میرد وقتی که وای در کیسهش ممکن همین قدر پولی که وای دارد یک قسم برای همون کودکچه دادنش یا که ما او ماشینم 50 بار شدگی امایکا آوردگی باشم همون بچه چه داویده میبید که میگم که نه بچه جان بالونش سیاه نکن من حوض شدم لیکن بچه ویران کردن دکار نه بچه آخر سالش مهنت کرد پول آورد و کلان شود بچه بهتری میشد میفهمد که پول همین قدر مهنت کنی پول میاری مهنت کنی راحت میکنی فهمیدید برای همین و بچه میگن که من از مویک کار آمدم بچه جان لیکن تو مالش سیاه کن من اینجاش سیاه کن مالش بچه هم گفته من وای کار میفرمام سانی پول میدم برای چی کار میفرمام برای که وای مهنت فهمد که هر یک تا چیز من همین گدایی یا من همین چیز کتی زندگیش راه نرواند مهنت کند و بعد پول کار کند بیاورد البته شما باید فکر کردید که یک تحفه ارزنده گیرید بگذار کلان هم نباشد خورده کم باشد و نزد رحیم غرمی روید و برای یک تحفه من رفتگی نزدشان با ما رفتگی نزدشان ما صحبت کردگی بودیم ما قطعی در چند همراه خانهشان رفتیم شیشتیم از این چیزا اگر شما بود یوتیوب و چی که آدم آمدن به نزد من نمرشان تید خانهشان گپ زنید در کجا و یا بسیار همین محتاجا فهمیدید به خانه دار به پول اما آدمایی که خانهشان یکون پرابلم هست یکون کسا دارن میبیان همون التماس که رحیمی غرمی یافته تید گفته بسیار آدم میبیاد از این برنامه ازش ما که من این چیزایی گفته میگن ها انا دیدید میدونید شما با نمیگفته است راستی گفت من با اکی رحیم این آدم همه خیلی هستن که این یک اسپا یاردم میکنه و میکنه اسپاسی هم آدم نمیشه چو کار چیزیشو چو میکند خیلی چیز نیست و آدم با همین یکی اگر قبض دمانی میاد یکی اگر اون چیزی باشد امون گرد اطرافانگی آدماشون که خودشون کتی انا اونجا صحبت میکنیم 5-6 ماه شد قدشون صحبت کردیم با راستی گپ و برای که همون آدمایی که بسیار میبیان طلب میکنن تا حاضره تاکی داری خانی من میبیان تا حاضره تلفن با میکنن میپرسن مینویسن همین که در کجایی چه کنیم بعد من بسیار وای میکنم که همون آدم یک تا نمر که نمیگردن علیش کرده میستن برای همین بسیار دوست میدارم اگر عادتش میبود که همون باور کنید این مردک همین خیلی آدمی وای هستن که همین تاکی درشان برای همین آدم یافتگی آدم کارش بود میشد و خلاص یافتن دکار تصور کنید که رحیم باباجانوف ما رو تماشا دارن عزیزانشون مادرشون خویشاوندانشون ما رو تماشا دارن شما چند حرفی بگوید برای مینداری من البته بعدی خانه که گرفتم برنامه کردگی بودم نمیدونم دیدگی باشید نه با یکم برنامه من با اکای ارزو ایسویف بود رحمت نامه من و دیومش دیروز که محمود خان احراری از خانم اومده ثبت کردگی بودم خانم و همونجا من مینداری کردگی بودم من گفتم که چقدر مینداری کنی چقدر درباره این آدم گپ زنی چقدر دعا کنی کم است این بهترین انسان هستند الهیم سرشون درد رو نبیند همیشه در کجایی که باشن آباد باشن صحت سلامت باشن همه همین دلشونگی آرزوهاشون برسن پدر و مادرشون با دولتی پیریتیت الهیم بهترین فرزند رو تربیت کردن الهیم خانهشون فقط آباد و سربلند باشن عاشق داره عاشق می قاشق می عاشقش چی؟ یعنی که نفری هست که شما رو پیوسته دوست می‌دارد گل می‌فرستد پول می‌فرستد برزم این ایسوری محبت می‌فرستد از کجا می‌دونید؟ نه اگه شما گفتید که یک تا چی دارید مخلص ممکن همون مخلصی که عاشق شدگی
ممکن باید ممکن شاید هم باشد لیکن من یک چی گفته که من حالی شوهرم که پورا تا حاضرم جدا شدگی نیستم ما همراه یک فرزند داریم و من حالی هم که باشد من وایه میگم که اصلاح شوند همون چیزایی که من وایه گفته که همین اصلاح شوند ممکن من همراه شوهرم که زندگی میکنم هم به من هم به کسی که من به میبروید من دوست میدارم شما یا من شما دوست داشتم همه چیزا من واقعا به امید نمیتیم برای چی ممکن من شوهرم که یک تمیشم ولی شوهرم که جدا شدگی نیستم برای همین دادر جان که اکا جان یا که اکا جان عذر میبخشید من به این موضوع که عموما گپ نزنید میگم اون کس هم زن نگیفتم نه خدا کند که باز محبت شما دوباره پیوست شد یک جینیچه هست تو بیانده مردک بیزن نمیتوند یک جینیچه یک خودشون یک 14 سال کلام کتی به فکر همون جانده گشتی نو خیلی اون وقت کالشون کار میکردی سخی رشک بیدار میشود کی رشک کی رشک شما رشک بیدار بود هم وقت اوجا گور کردیم وای رشک یعنی هر نفری که با شما ازدواج میکند باید آیندهش همه وقت فکر کند یعنی رشک گلبهار بهت ترکنده دا همین خیلی گنده سخت اون دامادی که پیدا میشود در حیات گلبهار خدا کند که صحت سلامت فقط میخکر گرده تمام تو نکنن گردنوش مساج کرده آخه 180 گرادوس گردونده من پیش شده چون میکنه دیگه کسایی تماشا کرده نگاه کرده پای باشد تمام من با این فرقیت ندارد لستیکا بچه گوشنه و یا سر خیلی نفتیشم گوشنه گوشنه و یا دا یعنی شما مرتوی الفونس رو دوست میدارید گوشنه چی خیلی خط برای او آه پسر. شما من خورده نیفتم گوشنه خیلی گوشنه سیر به خیلی چیز نمی من همین چیز نفهمیدم دیم با الفونسو پیوسته کوشش میکنن که دلهای زنهای هنرمندی پولدار رو گوشنه بیابند خانه درشون صاحب شوند عشقش رو دوزدن و با همین معیشت کنن گردن نی خلاق مامان باکنه عموما نمیپسندم مردی که دستی زن به نگاه میکنه و اشیاء زن زندگی میکند عموما من خودم زدم یک کشم مرده خودش رو فکر نمیکنی تو چه دورتر شده سی ماما من هم بخیر دور شده سی ام خیلی خیلی دور شده سی من نو نه زیغ نشم من تو کاردار نیستم دلم نو گرم شده بود وقتی شما این گپ رو گفتیم مجبورم که یک شوخی بود و گلبهار خان زنده باشید سلامت باشید و یک چند سوال دیگر مونده است و خلاص در نزدیکترین فرصت چی تحولات یعنی چی نوگانی در حیاتی استودیوی خندی کمان رخ میدهد که تماشابین از دیدنش بسیار خرسند میشه در نقشه حاضر ما داریم انا همین ماهای به فکرم август یا که август یا که سپتامبر یگانه ما با چی دکار سرپرست دکار ما یک فیلم میخوایم جان یک ساختگی فیلم حجوی فیلم حجوی یک نیم ساعت فیلم باید انامو فیلم رو ثبت کنیم تیار کنیم و بسیاری چیزاش الکی تیار است فقط همین ما یک سپانسر گفتیم وقتی که همین سپانسر میابیم ما البته همین چیز رو در پیش حاضر نقشه ماندگی همین فیلم حجوی در دوشنبه و تمام منطقه میشد نه من اینو در نظر ندارم فیلم شما صحنه‌های حجویتون بسیار دقتی تماشابینان دوشنبهگیتون رو جلب میکرد چی دیگر کنسرت نمیدید چی مگر در دوشنبه بله البته میتیم ما راستیگا ماه دکابر در دوشنبه کنسرت گذراندگی بدیم در کوی سروش کدام سال همین دکابر 2023 پس از یک جای شدن بله و دوباره باز نقشه هست البته نقشه هست ماه سپتامبر یا که اکتبر با یک برنامه حجوی یگانه ما تنقسیم میکشیم از همون جای برگزاری کنسرت وقتی که ما دوشنبه میرویم ما میخواستیم هم نرخی بلیت هم راه کیرو هم همه میهای هنرمندای وقتی که میبری خورد و خوراکش می نگاه کردن دکار جای خوبت همین کردن دکار همین چیز راست خود میشود و بغیر از این جای برگزاری که ما کنسرت میگذرانیم بی نهایت نرخ‌های بلند بی نهایت انا همین چیز ما اذیت میکشیم از همین چیز اگر ما جای همین کمتر ارزانتر رو برای خلق ما
чиптаоша арзон кардан ба мо фурсат надорем. Мо чипта агар арзон кунем, мо ба фикрам оиликомо гирифта ҳамун маблағи ҳамун арендаи ҳамун залба додалму дакор. Ана ҳамин чиз. Барои ҳамин камтар ҳамин чиз моро азият медорад, лекин худо хоҳад иншоалло дар нақша дорем. Ҳозир агар гап занон шавад, моҳои сентябр ё октябр дар пойтахт, дар Душанбе, дар мо Исор Регар чандин маротиба рафтем. Чунки унҷа ҳам залои хуб доранд, ҳам арзон он тараф. Мо Регар рафтем, Исор рафтем, баъд дар онҷо консерт гузаронда будем. Ҳамин моҳои феврал ҳам рафтага будем. Моҳи феврал. Декабр ҳам рафтага будем, феврал рафтага будем. Лекин дар Душанбе ҳамин чиз азият мекашем ки барои надорем мо ӯ маблағи калоне ки барои аренда додану расходи ва бисёраша додан. Гулбаҳорхон, шумо дар зиндагӣ ҳам шух табиат ҳастед ё зани ҷиддӣ? Дар зиндагӣ зани ҷиддӣ. Бовар кунед динам исбот кардам, як аз пеши ҳамун хона фуромада тарафи мошинам ба рафтоса будам ки як зан истодааст бачачаш ки маълум мешад ку равам наравам, ҳайку маълум мешад равам наравам. Баъд хеле нигоҳ кардаму ман ба ягон гапатон расмӣ биёед гуфтам худам. Сани гуфтам Давида омад бачачаш ки якта сурат гирем шумо кати гуфтаму рости гап ва изо кашидам, тарсидам омадам ба чӣ ба гумгар аку раст мегирид ми неми гуфта. Яки немегӯям. Гуфта мон вай кардам. Не охи чӣ ба ман мегӯяд ҳамин ҷо зиндагӣ мекунед мегӯяд ман аллакай мегӯяд як сол бозам ҳамин домба зиндагӣ мекунам. Ҳар бори шумо биромада мебаровед биромада мошинтон бишитам хе мебаровед мегӯяд ман пештон бар метарсам рафта гап задам ба мегӯяд. Ҳамин ба ман бисёре дар кӯча худам барои худам исбот кардам ки бисёр ҷиддӣ ҳастам. Вақте ба бозор меравед, барои худ ягон либос мегиред ё ки ба хона ягон чизи зарурӣ мехаред, мардум Аниминаш несте? чӣ нест? Бозор равиш. Худтон намеравед? Бозор намерам. Фақат доставка? Не, бозор намерам. Аз мағоза мегирам. Ягон мағоза баён. Мағоза ба ку одамои қа бисёр нест инҷа ба. Супермаркетҳо ба. Ба ҳар ҳол шумо Давида медорам. Давида медорам. Каси Давида мебарам. Бозор барам ман гум мекунам. Чизои гирифтагӣ чӣ барои барои чӣ ман омадам? Чӣ гирифтанам дакор? Гуфта гум мекунам. Айдам биромада меерам сонем хела бозор. Агар шумо кепка ҳам пӯшед, маска ҳам кунед, шуморо араҳгардӣ мешиносад, бовар кунед. Торикӣ ба тип торик сипсиё ҳама ҷо наменамуд Гулборхон мивай мегӯяд. шумо баҳри онҳое ки моро аз тамоми минтақаҳои олам тамошо мекунанд, чӣ аз Русия, чӣ аз Амрико, чӣ аз Аврупо, чӣ аз Тоҷикистон, бо чанд ҷумла мехоҳам хотири ҳамонҳоро шод созед. мухлисони азиз, бениҳоят шуморо дӯст медорам ва ман вақте ки дар ҳамин инстаграмам прямой эфир мебарам ёки ягон сабта мепартояму шумо тамошо мекунеду комментарӣ менависитон, бисёр гапҳои хушрӯй менависитон ва аз ҳама ҷо бовар кунед салом аз Америка менависанд, аз Англия, аз Арабистон, аз Дубай, аз як дирӯз ҳайрон шудам Гуатанама навистааст якташ. Салом. Гуатанамаям фикр кунед яку гуҷоба. бисёр мухлисони азизи ман дар ҷое ки набошанд, кадом ҳамин дунё гӯем ҳам хато намекунем, дар кадом ҳамин дунё бошанд, илоҳим сиҳат саломат бошанд, илоҳим ҳамеша обод бошанд, ханда аз лабонашон ҳеҷ вақт дур нагардад, ҳамеша хандида гарданд. Чунки ҳар як ханда, ҳар як дақиқа хандиданатон бовар кунед ҳама ҳамин узви баданатона ба кор меовардааст ва саломатитона барқарор мекунад. Анами ҳар як дақиқи ханда бовар кунед. Барои ҳамин ҳамеша сиҳату обод бошитон, сарбаланд бошитон. Рустамҷон, обод бошӣ. Илоҳим барномаи ту фақат ман ҳамин барномаи рӯ ба рӯ ҳардумо чӣ хеле ки сабт кардагӣ будем мешиносам чандин сол боз. Бисёр дар Инстаграм туро мебинам, намедонам лайк мемонам, тума мебини намебини намедонам. Бисёри ман афчои халак мемонам, намедонам мерад намерад. Ман туро тамошо мекунам, дӯст медорам, шумо дӯсти ман ҳастед. Илоҳим ҳамеша ободу сарбаланд бошед ба барномаи шумо Қуллаҳои баланди эҷодӣ.
ҳамеша ободу сарбаланд ва дар хизмати халқ бошед. мо бисёр миннатдорем ва ҳатто хурсанд шудем ки шумо ба маҷбурӣ буд ба чизе буд набуд меҳмони барномаи мо шудед ва моро шод сохтед. ташаккури зиёд тамошобинони азиз, ин буд барномаи Исторарез. меҳмони барномаи мо буданд ҳаҷвнигори номдору номварз Гулбаҳорхон Ғаффорова. Саломат бошед.